ассалому алайкум дӯстони азиз ва тамошобинони сомонаи рахш J. дӯстони азиз, боз дар имрӯза навор якчанд намуд мошинои нав роӣ кардем ки мо қабул кардем пешкаш мекунем бо нархҳои арзон. агар шумо дар охали мошинои фурӯшӣ, хона, замин, квартира, ягон техника, ягон маҳсулот, чизе ки барои фурӯхтан бошад, маромад сурат маълумот шуд дар WhatsApp имои экранбада рӯй кунем. Дар видеои оянда фурӯшта рекламада мегузорем. дар имрӯза наворота Toyota Camry 2 ки вагони ҳастай ВАЗ 21099 ВАЗ 21099 ҳастай бадор бо ҳастай Opel Hatchback, ҳастай Opel Caravan ки бо нархҳои арзон ки 97 сол бо нархи 17000 сомонӣ. ва ҳастай дигар намуд дӯстон азиз ки мошинои арзон ки ВАЗ 2107 ва Opel Astra G ва ҳастай Toyota Corolla бо дӯстон азиз Opel Vectra ҳам ҳастай ва инчунин Mercedes-ҳои E-Class ҳам ҳастай. خب курси имрӯза бошад 1000 баробар аст ба 161 сомонӣ ва бошад навори имрӯза расар мекунем. марҳамат рафтем то охираш тамошо кунем. дӯстони азиз, шахсоне ки мехоҳанд ки ба Тоҷикистон бор равон кунанд, як компания грузоперевозка хубро ба шумо тавсия метиҳем ки компанияка Ёқуб яка борои шуморо аз Москва, Московский област қабул мекунад ва ба территорияи Душанбе, Ёвон, Ваҳда, Тисор, Регар ва инчунин ба территорияи Хатлон 25та ноҳияшта оварда мерасонанд. аз шаҳри Бохтар сар кардагӣ то Данғара, Кӯлов, Восеъ, Фарход ва территорияи Калхозуд обшим 25та ноҳияҳои шаҳри Хатлон оварда мерасонанд. 1.5 камази ҳастае ки ба территорияи Хатлон 25та ноҳияш бурда мерасонанд. фарқ надорад Кӯлобай, Восеъ, Фарход куҷо ки набоша бурда мерасонанд. ва инчунин территорияи Тобе марказӣ ям Душанбе ҳама территорияш яъне ки территорияи гӯшаи ванаи Душанбеда оварда мерасонанд. ва инчунин дӯстон мошини майда ҳам дорам ки мошини майда кати рафта бортона аз замун ҷои кор ё ки аз замун хонатон рафта мегиранд, яъне ки мошини майда рафта аз ҷои кор то пеши камаза оварда мерасонанд. нархи мақсад бор аз кило вобаста мекунад ва агар айноми канали мо гап занед ба шумо скидка арзон мекунанд. марҳамат, компанияка Ёқуб ба шумо тавсия метиҳем аз номи канали мо гап занед, скидка дорад. марҳамат, албатта бортона рӯй кунед. мегзарем ба қисми мошинои фурӯшӣ. яка мошини фурӯшӣ имрӯза аст баъдро ки Opel Astra F ҳастае ки дар кузифи Hatchback соли барои 61997 ҳастае ки ҳам газ ҳам бензинаш кор мекунад. объём мотор 1.6 литри простой, коробка механика. ҳолати мошин баъдро беҳтарин ай. мошин кондитсионер дорад, кор мекунад. электропакет дута пешаш, задни камера, ҳам пешам камера астае. ҳам пеш камера дорад, ҳам ақибаш камера. дӯстони азиз, мошин мегӯяд мотор беҳтарин, баллон 50% ва ҳуҷҷатош бучтага. фақат як баллони нав мекунен ва ҳуҷҷат мекунен тамоми хе. мисол мошин мегӯяд тозаака хеле ки даст як одам дай 4 дискови рамашка мошин ҳолаташ беҳтарин. фақат камбуди ҳамина ки ҳуҷҷатша бучтага мекунем ва баллонша форат пачка мекунем, барои ки баллонаш средня мега соҳибаш. айни ҳол қарор дорад дар ноҳияи Нуробод ва фурӯхта бошад бо нархи бениҳоят арзон ки 33000 сомонӣ ки 97 сол ки электропакет, кондитсионер, задни камера ҳама чӣ дора ба дрон. мошин мега 100% ай. ин ҳамин рақамҳои соҳиб шуда ки рақамҳои расмӣ ҳастанд ки промои кор мекунад ва рақамҳошон да WhatsApp ҳам пайваст доранд. шахсоне ки мехаранд марҳамат занг занед, бештар маълумот гирем, бо савдо муомила дорад. аз шумо хоҳиш мекунем лайкҳоро фаромӯш накунед ва силкаи наворо пайдаш кунед. кадомит агар мошини фурӯшӣ, хонаи заминӣ, чизе ки барои фурӯхтан бошад, марҳамат рӯй кунед, мо фурӯшта рекламада мегузорем. мегзарем ба деҳи мошини фурӯшӣ. Toyota Camry 2 ҳастае баъдрон ки SK американка тоза вагон ки мошин дар Тоҷикистон гаштагӣ нестае. бениҳоят тоза. соли барои 2011 солае ки сӯишвариш бензини холия, объём мотор 2.5 литра, коробка автомата, системи мошин баъдрон бениҳоят тоза. мошин нав дуромадага, мошин раставонка шудага, мошин тоза ҷудо карда овардага. мақсад ки SK тоза ки бе ягон расход. кондитсионер, электропакет, ҳуҷҷат яксола, хоб 4 дискови худаш заводской, баллоно, пачка, ягон сарапина надорад. радной краска ки мошине ки нам хеле свето бениҳоят мошинои хеле светои зӯрае ки светои хадавой бадрон. мошин мега хадавойшам кардагааст, мақсад ки расход намекунад. фақат мегирем ҳам мекунад ки номероша иҷа наметавӣ, номерош отдельно, номерош обшим дар иҷа қуш нестае. дастрош намегӯяд фурӯхта мешавад бо нархи 130,000 сомонӣ ки боз арзон мешавад. любой ҷошта мегӯяд гарантия омада, мегӯяд қатъи устотон, мақсад ки ҳамаҷо проверка кунед. мошинамаш заводской аз худашай. Toyota Camry 2 SK американкаи тоза бадрон, бензини холӣ. мошин айни ҳол дар шаҳри Ҳисорда қарор дорад. нав растанмошка ва дӯстон азиз, нав дар Тоҷикистон уже даромадагӣ ай.
ин ҳамин рақамҳои ҳисобӣ шуданд ки мегафон пайстани кор мекунанд ва дар ин рақамҳошон WhatsApp пайваст метавонед дар ҳамин рақамҳошон опшн прамой занг занед. илтимос одамоне ки намехаранд дӯстони азиз беҳуда занг назанед, ҳалиш намешава то қад суми холӣ савдо муомила дар назди капоти мошин кадоме ки мехаранд маромад тамос гиред. мегзарем ба сеюм мошини фурӯшӣ Opel Astra F ҳаст бадрон ки дар кузуфи караван светои сафед яъне ки универсал кузув. соли 1695 аст ки ҳамгаз ҳам бензинаш кор мекунад, авиомотор 1.6 литра коробка механика ҳолати мошин бардором нахадвай. раднои краска балонш ҳам ҳолати кори аст, баъд дар пешаш электропакета дорад. дӯстони азиз, мошин фақат камбудиш ҳамина ки кам-кам тагаш мегардад, ҷош пусидагӣ дорад, дига ҳама ҷош мегардад 100% мошин хелаки дасти ягудамда гаштесай. бен ёд нархи арзон кати срочно пилдал курай. айни ҳол қарор дорад аз шаҳри ҳисор ва фурӯхта мешавад бо нархи 17000 сомонӣ ки боз муомила дорад. Opel Caravan светои сафед 95 сол газ бензин, дута электропакет, балонш ҳам ҳолати кори средни ва мошин хай меличовка кор дорад. хеле дига маҷош 100% 17000 сомонӣ бо савдо дорад. якум рақамош дар рақамҳои Мегафон Тоҷикистон кор мекунанд ва дуюмаш рақамҳои Россия ки наша кор мекунанд, инашда WhatsApp ҳам пайваст доранд. шахсоне ки мехаранд маромад срочно тамос гиранд. номери Мегафон Тоҷикистон ва номери Россия WhatsApp пайваст доранд. метавонед ки бештар маълумоти пораша аз ҳамин рақамҳо гиред. дӯстони азиз, лайкора фаромӯш накунед ва силкаи навора подписач кунед. агар шумо агар ман будам хали мошинаи фурӯшии хона, замин, квартира, чизе ки барои фурӯхтан боша маромад рӯй кунед, мо дар фурӯш рекламада мегузорем. лайкора занед ва навора то охираш тамошо кунед. мегзарем ба чорум мошини фурӯшӣ. боз як мошини фурӯшӣ арзон аст бадро ки мошини молодёжни советский. ваз 2109. соли 1697 аст ки ҳамгаз ҳам бензинаш кор мекунад, авиомотор 1.5 литри инжектор коробка механика саистани мошин бадро нахадва аст. 4 балон мегад нав аст, ҳуҷҷатош бучдагай, хадавоиша миёна дӯстони азиз алиш намешавад ва 4 диска раднои краска мошинча кагнада молодёжни мошин чихол-пихол салон тоза ҳамаш 100%. айни ҳол қарор дорад дар ноҳияи Калхозобод, яъне ки ноҳияи Ҷалолиддини Балхи Румӣ ва фурӯхта мешавад бо нархи 12000 сомонӣ ки боз савдо дорад. 12 таш мега бо кадоме ки мегирам мега арзон мекунем срочно пилдал курай. хоб ин ҳамин рақамҳои мега тисели Тоҷикистон аст ки бадро, яъне ки рақамҳои Индиго Тоҷикистон кор мекунанд ва ин рақамҳошода ҳам имо ҳам WhatsApp пайваст дорад. мошинча мегад кагнада мегад хеле даст ягудам нагаштаи опшн мегад 100%, яъне ки мерава миёя. шахсоне ки хали мошин мехаранд маромад вариантҳои зур нархаш арзон бо ҳамирам савдо мекунанд. метавонед ки дар WhatsApp шон нависед ё ки дар рақамҳошон прамой занг занед, савдо дорад. навора то охираш тамошо кунед бо мошинои советский ва дигар намуди мошино ҳастанд ки ҳамашон баҳри шумо, яъне ки аз одамони фурӯшанда ҷудо карда бартон видео кардем. мегзарем ба панҷум мошини фурӯшӣ. боз як мошини фурӯшии молодёжни аст бадро ки мошинаи советский чихеле ки дар комментара бисёр хоҳиш мекарданд ва мода роӣ карданд ки бо нархи арзон ва сайзданиҳои беҳтарин. ваз 21099 аст ки соли 6 2004 солае ки суди чориш газ бензин ардаш кор мекунад ва мотораш 1.6 литра коробка механика сайзтари мошин бадро беҳтарин ва беҳтарин шаҳр. мошин мегад 9 моҳи дига ҳуҷҷат дорад. 4 балон ҳолати кори аст бадро салон тоза раднои краскай мошине ки хелаки дасти як одамда гаштесай. балон пачка 9 моҳи дига ҳуҷҷат ва раднои краска мошинча мегад нахад 2004 солае ки мошин мегад ягон камбудӣ надорад. айни ҳол қарор дорад дар ноҳияи ҳамадонӣ ва фурӯхта мешавад бо нархи 16000 сомонӣ ки боз муомила дорад, яъне ки 16 таш мегад савдо дорад дар назди капоти мошин. дӯстони азиз, мошинча бо номерош падарка, номерои мошин, ранги номи мошин катя ваз 21099 бад, яъне ки 2199 номерош катеш падарка аст. хоб ин ҳамин рақамҳои ҳисобӣ шуда ки дар поёни видео ахираш 79 кор мекунанд промой, метавонед ки занг зада бештар маълумотша гирем бо савдо дорад. мошин дар ноҳияи ҳамадои тарафи московский, яъне ки 16 та нархшай савдои хуб дорад. метавонед ки бештар маълумот ва пораша гирем бо арзон савдо мекунанд. мегзарем ба шашум мошини фурӯшӣ. Toyota Corolla аст бадро ки светои сафед соли 6
2008 соле ки 34 газ бензин кор мекунад. Объем мотор 1.6 литраи коробка механикаи мошин мегӯяд дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. Мошин мегӯяд ягон расход надорад. Танировкаи мошин мегӯяд то 29 декабра. Хай салон тоза, электропакет, кондиционер дӯстон азиз, балонамаш пачкаи мошин мегӯяд беҳтарин ҳолатда. Шахсоне ки мехаранд мегӯяд занг зада мегӯяд маълумотои пурраша фаҳмонда метиҳем. Мошин айни ҳол қарор дорад дар ноҳияи Ҷалолиддини Балхи Румӣ тарафи Калхозобод аз шаҳри Бохтар боло ва нархша мегӯяд 85 та бо конкретна савдо муомила дорад. Мошин мегӯяд тозаҳак 100%. мегӯяд аз ҳама хуш мегӯяд шахсоне ки мехарад занг зада мегӯяд ҳамаша фаҳмонда метиҳем. ин ҳами рақамо мегафони соҳибша кадоме ки мехарад занг занад. лайкҳоро аз ани фаромӯш накунед, навора падисаш кунед. мегзарем ба ҳафтум мошини фурӯшӣ. Мерседеси фурӯшӣ ҳастад баъдон ки соли 26 2002 соле ки 34 бензини холӣ, объем мотор 1.8 литраи коробка механикаи сайстари мошин баъдон нахадва ҳастад. мошин хай кондиционери электропакет 4 та балонаи 60% 4 диска хай свети раднои сиёҳа баъдон. нашод ҳуҷҷатош ва пусидаги чизо ягон маълумото гуфтагӣ нест, кадометон мехарен бо занг мезанем. нархи мошина мегӯяд 48500 гуфтеса бо конкретна харидор боша мегӯяд арзон мекунем. мошин айни ҳол дар душанбе аст баъдон нахадва аст. мошин моҳика мекунад эсосо мошин мегӯяд 100% ҳама ҷош радной кор мекунад. 48500 сомонӣ савдо ва муомилааш дар назди капоти мошин. шахсоне ки ҳамхари мерседесо агар мақсад харидор ҳастанд, дӯстдори ҳамхари мошин ҳастанд, ина рақамои тисешон ҳастад, тиселай метавонед ки тамос гирифта пурсем бо. мегзарем ба ҳаштум мошини фурӯшӣ. боз як мошини фурӯшии навбатӣ аст баъдон ки Opel Astra-J аст ки мухлисоне ки ҳамахел мошинда завқ доранд. баъдон мошин мегӯяд ҳолаташ беҳтарин аст, яъне ки пешакӣ мегӯяд ягон камбудӣ надорад. соли мошини барориш соли мошин 1999 аст баъдон ки газ бензинаш кор мекунад. моториш 1.6 литраи коробкаш механика, ҳолати мошин мегӯяд бениҳоят тоза. моториш да мегӯяд гап нест, хадавои кадагиай, краскаш мегӯяд радной мегӯяд, ягон хе краска намекунен. 4 та балон мегӯяд пачка, электропакет дорад. газ бензин мегӯяд 100% кор мекунад. 1 сола ҳуҷҷат дорад азиз ва 4 диска, салоншам тоза. мошин обши ҳамааш мегӯяд 100%, мақсад ки чӣ маълумоте ки соҳибаш гуфт мо ба шумо расондем. нархи мошина мегӯяд 46 та мегӯяд бо конкретна муомила мешавад ва мошин айни ҳол дар душанбе пойтахта қарор дорад. ба телефон савдо намешавад, танҳо дар назди капоти мошин. ҳаст рақамошро мегафон, шахсоне ки мехарад маромад занг зананд. мегзарем ба наҳум мошини фурӯшӣ. боз як мошини фурӯшии навбатӣ аст дӯстон, Daewoo Matiz аст ки нам хеле свето. соли 26 2000 соле ки 34 газ бензин кор мекунад. объем моториш 1.4 литраи коробкаш механика, сайстари мошин баъдон нахадва. ҳуҷҷатои мошин мегӯяд то 04/01/2023 баъдон ки қариб ки намедонам 7-8 моҳи дига ҳуҷҷат мешавад. хай 4 та балоно мегӯяд простой, 4 диска, хай салоншам тоза, дароҷ ручной баъдон. мошине ки хеле дасти ягуда нагаша мошинча мегӯяд нахадо, моторамаш экономни 100%. нархи мошина мегӯяд 15500 сомонӣ бо савдо мешавад, яъне ки 15700 сомонӣ нархшам хеле мондиам ва мошин баъдон дар территорияи Хуҷанд ноҳияи Ашда қарор дорад. ноҳияи Ашд деҳаи Шайдонда. шахсоне ки мехаранд мегӯяд бо арзон мекунем. ина рақамошон вавилон кор мекунад. кадоме ки аз ҳамон тараф боша, агар маромад метавонед занг зада мошинчара савдо карда гирен маромад. мегзарем ба даҳум мошини фурӯшӣ. боз мошини фурӯшии навбатӣ аст баъдон Opel Vectra A аст ки соли 26 1990. газ бензин кор мекунад, мотор 1.6 литр, коробка механика. мошин баъдон дар ҳолати хуби техника, яъне ки кам-кам косметически кор дорад. обши лаки краскаш, мақсад ки лакош сӯхтагӣ аст баъдон. хай обши меличовка кор дорад, яъне ки мошина мегӯяд конкретна харидор боша арзон метем. балоншам ҳолати кори средни. нархи мошин 13000 сомонӣ баъдон боз муомила мешавад. мошин айни ҳол дар территорияи Душанбеда қарор дорад.
нархи мошин 13 аст, савдои хуб дорад. Ҳамин налич бошам, агар арзон метем хай шахсоне ки мехарам бо як бор дига тамос гиред. Инашам рақамошон ва вилон кор мекунам, метавонед занг занед. дӯстони азиз, чӣ намуд мошине ки дорем барои фурӯхтан, чӣ намуд техникаи хонаи заминаи квартираи марамат рӯй кунем, мо фурӯшта мегузорем. Фақат шумо дастгири лайкотро назанед ва агар имконат бошад навора падилчаш кунем. мегзарем ба 11 мошини фурӯшӣ. боз як мошини фурӯшӣ навбатӣ аст бадрон ки Daewoo Nexia аст ки светои сурх. соли паравишаш 2000 соле ки 34 газ бензин кор мекунад. объем мотори 1.6 литр коробка механика мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. мошин раднои краска 4 балонаи 60%, 4 дискаи простой, салон тоза, мошинча мегӯяд нахадвай. айни ҳол қарор дорад дар ноҳияи ёвон ва фурӯхта мешавад бо нархи 12000 сомонӣ ки бо конкретна арзон мешавад. дӯстони азиз, Nexia мегӯяд 100% хай. баъзе маълумотоша нанависида, хай шахсоне ки мехарам бо занг зада пурсед. ҳамин кадом мошине ки авҷа мондагия, кадомеша ки маълумотоша нафаҳмида бошад, агар ё камбудӣ бошад, бо хати рақамошуда занг занед ва пурсед. мошин дар ноҳияи ёвон 12000 сомонӣ, рақамошро тисел, шахсоне ки мехаранд марамат занг занед. дар назди капоти мошин мегӯяд савдо мекунем, омада бинед аз телефон мегӯяд савдо накунед. дӯстони азиз, ҳамин хел гуфтае. шахсони харидор марамат. мегзарем ба 12 мошини фурӯшӣ. боз як мошини фурӯшӣ советский аст бадрон ки ВАЗ 2107 мошини молодёжни. соли паравишаш 1999 аст ки ҳам газ ҳам бензин кор мекунад. мотор 1.6 литр, коробка механика, мошин мегӯяд дар ҳолати хуби средни қарор дорад. бадрон мошинча нахада ҳолати миёна, ҳолати кори бадрон. хайрам хеле состояние 99 сол аст. нархи мошин бадрон 4500 сомонӣ аст ки хай намедонам чӣ камбудӣ дорад. иша аниқ када мегирем барое ки маълумотои пурра нагуфтиянд. инам хеле состояние чӣ хеле ки дар навор дидестен. нархи мошин 4500 сомонӣ. агар ҳамин мошини савдо нашуда бошад, метавонед ки шумо савдо када гирен. мошин дӯстони дар территорияи Душанбеда қарор дорад. ВАЗ 2107 4500 сомонӣ. хай бо занг зада маълумотои аниқша гирем. дӯстони азиз, ин буд навори имрӯзаи мо. то видеои оянда хунахудо.